дональд трамп дар маъракаи пеш аз интихоботиаш афзоиши истихроҷи нафт дар амрикоро таблиғ мекард. ما خیلی زود استقلال انرژتیکی را به دست می‌آوریم و کارهای پرمکنی چاه‌های نو را انجام خواهیم داد. маъмурияти ҷо байден барои ташкили шабакаи миллии пойгоҳҳои нерӯдиҳии мошинҳои барқӣ сармоягузорӣ намуда дар конгресс ҳамроҳи демократҳо ҷиҳати эҷоди як барномаи миллии хидматрасонии тағйирёбии иқлим ки онро байден аҳдномаи нави сабз меномид кор мебурд. трамп мегӯяд ин як қалобии нави сабз аст ки ба он дар баробари имтиёзҳо ба мошинҳои барқӣ ва меъёрҳои сахттар кардани партовҳо барои муҳаррикҳои бензинро хотима медиҳад. дар давраи аввали президентиаш трамп аз созиши байналмилалии иқлим хориҷ шуд. созишномаи париж дар бораи иқлим танҳо як намунаи охирини ба даст овардани созиши вашингтон аст ки иёлоти муттаҳидаро дар ҳолати ногувор қарор медиҳад. ҷонибдорони трамп дар конгресс мегӯянд таҳдиди дуввуми ӯ дар мавриди нафту гази табиӣ ба тавлидкунандагони амрикоӣ имкон медиҳад ки бидуни маҳдудиятҳои созишҳои иқлимӣ аз афзоиши ниёзи ҷаҳонии энержӣ баҳра баранд. таҳлилгари масоили энержӣ зара аҳмад гуфт ки ин тағйирот назар ба 10 соли пеш таъсири камтар хоҳад дошт. президент салоҳияти васеъ дорад ки қоидаҳои пешниҳодшуда ва мавҷударо тавассути раванди танзим аз ҷумла партовҳои метан аз нирӯгоҳҳои барқӣ ё партовҳои мошинҳо баргардонад. бо вуҷуди ин дар айни замон истеъмолкунандагон метавонанд мошинеро ки партовҳои кам дорад харидорӣ намоянд. иёлоти амрикоӣ метавонанд мисли калифорния қоидаҳои худро оид ба партовҳо қабул кунанд. мушовири миллии амрико оид ба иқлим али зайдӣ мегӯяд маъмурияти нав сабабҳои зиёде дорад ки бо энергияи барқароршаванда машғул гардад. аксарияти корхонаҳое ки аккумулятор мебароранд дар иёлотҳое сохта шуданд ки ҳокимонашон ҷумҳурихоҳон ҳастанд ва онҳо намехоҳанд ки ин корхонаҳо аз иқтисодиёти онҳо ҷудо шуда коргаронашон аз кор озод гарданд. таҳлилгарони соҳа бар инанд ки талоши трамп дар бораи танзими тиҷорати амрикоӣ метавонад дар ниҳоят ба саноати энергияи таҷдидшаванда тавассути суръат бахшидан ба иҷоза барои хатои нави интиқол кӯмак расонад.